рости ман ҳар чӣ дидам аз додан дидам. дар дунё ду қавмият ҳаст, яке диҳанда ва дигаре гиранда. шумо кӯшиш кунед аз нафарони диҳанда бошед, аз ҷумлаи диҳанда бошед. ва ин ба монанди онест ки мо як донаи гандумро ба замин мепошем ва он бузург мешавад ва хушҳои бисёр меандозад. он чӣ ки медиҳед ҳамон аз они шумост. он чӣ ки дар шумост ӯ аз шумо нест. ҳар ки омад ба ҷаҳон аҳли фано хоҳад буд. он ки пояндаву боқист худо хоҳад буд. ростӣ гоҳ ман бисёр хаста мешавам дар баъдан чизҳо кору фаъолият. аммо шумо хастагии худро дар чӣ мебинед? дар кадом ҳолат хаста мешавед? ё чӣ гуна хастагӣ? вақтҳои охир аз суханони мардум, аз гапҳои мардум. чун бегона гӯяд аҳамияте нест, аммо худӣ мегӯяд ба қалби инсон мезанад. ман рости гап бисёр дар хориҷ кор кардам. чунин гапу хабар нест. аммо ин ҷо дар ҳар як қадамат, дар ҳар як рафторат гап мекунам. акнун шумо ҳам ба дил нагиред ин чизҳоро. тамоми бузургона хонда омадаем, ҳамин тавр буд ва мемонад. рости гап бисёртар аз гапҳои бофтаи мардум, аз гапҳои дурӯғи мардум бисёр анаҳнамияшона бисёртар хаста мекунад. کجا دانند به دلها دل ما که هر یک خنده ما درد